ҳатто ты номи асосита изо мекашӣ дар мардум гуфтан. Бисёр подписчикотку тра ҳамчун Исмоил мешиносанд. Ты дар паспортот оя хеле бошпорт мегӯям ку дар паспортот Ҷинайдино ном дорӣ. Ты даже одамо катид гав мезананд, ака Исмоил мегӯям ку ты ята ҳавай намеки бародар гӯш ки номи ман Исмоил несте, номи ман Ҷинайдуллоае. фаҳмидӣ? Ты номи хита даже дар мардум гуфтан изо мекашӣ. Иҷа хести ман збор мекунам, кайф мекунам. Кайфа вақте ки ягон қанчо шакарша меандозӣ бо ягон варенӣ меандозӣ ку мехӯри, ана онҷо да кайф мекунанд одамо. И хене ки миллата дар пеши дигар миллатҳо пас зада ҳамчун гадо муаррифӣ кардана кайф кунанд. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракату. Офтоб заде седи ҷам надора, офтоби баҳорӣ ба файзу баракате. Ҳамака сахш омадед. Исмоил додарҷон, шав занг задӣ, кати ман гап задӣ, гуфтӣ ака чӣ даи хеле гуфтӣ зборкунора. Лекин ман боя гапам нагаштиму, ман гуфтам ҳамаи зборкунор дафшон раванд, вообще дигар збор айбан рава, ки миллати тоҷика пас назанед, ранги гадо. Исмоилҷон, агар ки ту меги ман аз збор мана қапида бошенисту, агар ки ту аз збор фоида набинӣ ку, фоида набинӣ, ин лично ту намекунӣ збора. Лично ту намекунӣ збора. Ту меги ки ту хита гандаи хеле конкретни, как будто ки пиздец ранги Раими Ғарбӣ ҳар рӯз одамо да машина гирифтаси. Ту ҳам билет фурӯхтаси ранги ман борӣ. Ина мардак бошӣ, ман ти дар ҳар ҳафта якта апара ёфта метавонӣ, як духтари тоҷика ки дар ҳақиқат нуждаца мекунад. Билетша мегирӣ остак, ина фақат ман медонам, ту медонӣ, ҳамо апа медонад, се кас. Гудакош да билета мегирӣ, худаш да билета мегирӣ, тоҳистон роиш мекунӣ. Чӣ хеле ки ина акат мекунад, ман мекунам, яхи вақт ина акаи бобоҷон меёвад духтарое ки дар ҳақиқат нуждаца мекунад, билетшоро ман мегирам, тоҳистон роиш мекунам. Дар як ҳафта якта духтара роӣ кахан, дар як моҳ ақаллан якта духтара роӣ ки ина хеле мантуча дар кора, фаҳмидӣ ҷура. Ба филм ки кафет биён одамо як зубочисткаша бепул наметешонанд, ки гӯӣ хай тоҷики худ моае, хай дар ҳами ғарбӣ омада гишта мода як пиёла чой темиша. Барои нафси дунёӣ чида тра мусафеди бобои қанд буромад, момата гуфт ина хеле биёрам фукша дар фукум мемонам, синама дар синааш мемонам, ким чӣ кораш мекунам, и хелеш карабдум, геш карабдум, жеш карабдум, қвв и хеле ҳарчи гуфтак бобои қанду. Ман тарафдори бобои қанд нестам. Бобои қандам ахмақи дигар ам хеле гапора буранд дар рӯи мардум гап зад. Вақте ки ту гирифти ответ додиша, и хелеш карӣ. Дар ответ чӣ гуфт? Ман бачаи худ ман гуфтум, бачаи ман Исмоил ном дорад, зад нихода зад бобои қанд. Бобои қанд агар ки ранги ту оз ман бобои қанда баъд серия дуюмда гап мезанам, баъд ин видео оли бобои қандам гап мезанам. Ту барои як кафера реклама кара, ман донам ки кафе дар номи тай, инам ту сохтагиша, ту шефи кафе, ҳамудам бояд ман бобои қанда фарёд намекардам. Ту барои кафе реклама кардам, барои нафси ина ҳами дунёи ҳаром хести бобои қанда фарёд карди, катиша мардак шидан накун, бананг шидан накун. Нанга агар ки надонӣ чия, ягон калонтара ҳамҷо ягон тоҷики калонтар дошта бошен, бира гӯ ки ака фақат мега ки ҳамин нанг чия, як фаҳмоната. Лекин ин нанга вай одам ти дар 1 соат, дар 2 соат, дар 3 рӯз, дар 4 рӯза намефаҳмад. Магарам ки ҳамон одам ку где-то ягон 10 сол дига тирам ақл ёд кирад, нанг, калимаи нанга фаҳмоната, фаҳмидӣ дода. Ман гуфтастам ки миллати тоҷик гадо надошт и надора. Ҳами блогеро гадо кардасе миллати тоҷика, дар пеши тамоми халқҳо гадо муаррифӣ кардасе. Шумо блогерои тоҷик картамонӣ, зборкунӣ, охир кӯмак дар муҳтоҷ дора, ниёзманда рава хеш таборош ёрдамаш кунанд. Тамом инам ка кор, ман ягон гапи дигар нагуфтам. Фаҳмидӣ Исмоил? Лекин ту оз хести фахридем барои просмотр шуда доруи мана бинед, ман ин хелам, ина хеле дору харам.
шарт нест нӯи мана гирифта. Ма ҳама медонад хизматҳои мана дар мардум. Яки хитон дорӯи мана бинед. Бардар кстати не гила ягон кас намехарам, ман гила мефурӯшум. Вақте ки як аз ответ метеҳӣ, ягон чи реклама намекунӣ ҷула. Яки ответотона реклама. Занбурда биё, асалда биё не. Исмоил бо мегӯм ҳамин зуборо ай байн рава, миллати мо ранги миллати Кавказ ба обурӯ меша. То рӯзе ки шумо блогерое ки збор мекунед, ҳамхеле збор кардан мегирен, лото задан мегирен, урусҳо мебинанд ки пулотон дахуяй, мега ин мардум биё бо патентша бардорем. Бо мегирам патентоа мебардорам. Вақте ки ҳамин зборо ай байн рафт ку дар миллати тоҷик ягонта дворник намемона иншалло. Ягонта гадои ине қадои равон метро петролда мегарданд ку ҳамиам ай байн мераванд. Барам ха Исмоил ман гати гав задӣ бо хеси бо видеокарӣ дар видеот гав задӣ ки акай Фахриддин гав зад ман қар кардам. Ман бачаи банангам, ман гав мезанам. Ҳақиқата гав мезанам. Фаҳмидаси дода? Накунен збор. Инами ту Исмоил накун збор. Яташ ту буро ай збор, дуюмуш мебура, сеюмуш мебура, бананг мешаванд мардум. Фаҳмидӣ? То рӯзе ки шумо збор мекунед, ина ки бенангу беномус гаштан мегиранд. Я хелеш на самом деле озиҷа гап бисёра гапа гавдам. Баъд ранги видеои Идибек 24 соата шуда гуфта дар комментариҳо менависед. Вақте ки одам нангафаҳма ки чияй ку, нангафаҳма чияй. Баъд ана он вақт хеле катай кара ман збор мекунам, дар збором кайф мекунам. Хеле намега. Фаҳмидӣ? Аллои меҳрубон ғарибонро нигаҳбон боша. Обод ва сарбаланд бошед. Ман намехоҳам ягон каса пас задам. Ман мехоҳам ки ҳамин зборкунҳо, ҳамин гадоҳо нешаванд дар ютуб. Обод сарбаланд бошед.